салом алайкум, подписчикои мошинаи CGM-CTG. мо тасмим гирифтем дар бораи мошинаи дароздузии калон аз рӯи сурат видео кунем. Мошине ки айни ҳол шумо дида истодаед Шангон, нархаш 3500 сомонӣ, доставка установка дар дохили шаҳр бепул, 3 сол гарантия дорад, функсияш навшидагии модели 2023. Мошинаи ҷаки F5, нархаш 3500, доставка установка плюс бепул. мошина 100% оригинал, 2 сол гарантия дорад. авелоке ки айни ҳол дида истодаед мошинаи авелоки Шангон мебошад. ин авелок 3 сол гарантия дорад, функсияш навай, 4600 сомон нархаш. авелоки нав омадааст, ҳамин рӯз ҳамин авелок омад, нархаш 4500 сомонӣ, доставка установка дар дохили шаҳр бепул. хати рости Сун Сир, ин модел нав омадагиай, любой намуд материал ғавсенак резинкара медузад, нархаш 3500 сомонӣ. попои Шангон ай любой попово фарқ мекунад, заводи CGMC. дар набораш 2 лапка, 2 капсула, 4 резинка омадагиай. ин набор дар ягон намуди попов омадагӣ нест, оригинал, худаш маълум аст. ин мошине ки шумо дида истодаед CGMC мебошад. хати рост 3500, авелоки дар бараш аст 4600 сомонӣ. ҷаки F5 3500, авелоки ки дар бараш аст 5200 сомонӣ. мошинаи Брус 3400 сомонӣ, доставка установка, авелоки ки дар бараш аст 4600 сомонӣ. 2 сол гарантия доранд, мошинаҳои хубанд. мошинаи хати рости Фит, нархаш 3400 сомонӣ, доставка установка дар дохили шаҳр бепул. попои Бритекс 4700 сомонӣ, 4700 сомонӣ, доставка установка дар дохили шаҳр бепул. авелоки ҷак нав пештар дар бари мошина буд, худ алоҳида омадааст, нархаш 5200 сомонӣ, доставка установка дар дохили шаҳр бепул, гарантияш 2 сол. мошинаи хати рости Баю, нархаш 3300 сомонӣ мебошад. мошинаи Макиям нархаш 3300 сомонӣ мебошад, хеле бо арзон мешавад.